ҷаҳон бо ташаббусҳои байналмилалӣ дар сайёрат давлати пешниҳоди ташаббускор ва фатҳу нусрат фуруғи субҳи доноӣ китобаст. мақомоти амният бояд беш аз ҳар вақти дигар ҳушёр бошанд. масоили иқтисодӣ саноатию кишоварзӣ ва иҷтимоӣ фуруғи маърифат маҳбуби мо тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборот мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. қалби тоҷикистон шаҳри душанбе солҳои охир мизбони бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ интихоб мегардад ки далели таваҷҷӯҳи ҳамешагии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ нисбат ба рушд ва фароҳамсозии инфрасохтори соҳаи варзиш мебошад. ҳамин аст ки имрӯз пойтахти мамлакат шаҳри душанбе маросими ифтитоҳи мусобиқаи байналмилалии ҷудо душанбе гранд слам 2025 доир гардид ки дар он 238 варзишгар аз 28 давлати ҷаҳон ва 4 қитъаи олам иштирок ва байни ҳам рақобат менамоянд. аз рафти баргузории рӯзи дуюми ин мусобиқаи байналмилалӣ ҷаҳонгир сафарализода гузориш медиҳад. Dushanbe Grand Slam. дар маросими кушодашавии мусобиқаи байналмилалии душанбе грандслам 2025 оид ба гӯштини ҷудо раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ намояндаи федератсияи байналмилалии ҷудо ва президенти федератсияи ҷудои тоҷикистон иштирок намуданд. дар оғоз суруди миллии тоҷикистон суруди расмии федератсияи байналмилалии ҷудо ва намоиши барҷастаи фарҳангӣ бо иштироки аҳли фарҳангу санъати тоҷикистон намоиш дода шуд. мусобиқаи байналмилалии ҷудо душанбе грандслам 2025 шинохтатарин варзишгарони ҷаҳонро дар пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри душанбе ба ҳам овард. рӯзи дуюм аст ки дар шаҳри душанбе ин мусобиқаи бонуфуз баргузор мегардад ки дар он варзишгарони бомаҳорати ҷаҳон бо ҳам рақобат доранд. ҷумҳурии тоҷикистонро дар ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ 36 варзишгар аз ҷумла 28 мард ва 8 нафар байни бонувон намояндагӣ доранд. дар байни дигар варзишгарон дар рӯзи дуюми душанбе грандслам 2025 ҷудочиёни тоҷик пешдаст буданд ва бо маҳорати баланди варзишии худ тамоми мухлисонро хушнуд намуданд. дар рӯзи дуюми мусобиқа варзишгарон аз рӯи 4 вазн 63 килограмм 70 килограмм байни бонувон инчунин 73 килограмм ва 81 килограмм байни мардон қувва озмуда беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. шукӯҳи ҷаҳонии гӯштини ҷудо дар қалби тоҷикистон рӯзи дуюм аст ки мусобиқаи байналмилалии душанбе грандслам дар пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри душанбе миёни 238 варзишгар аз 28 давлати ҷаҳон ва 4 қораи олам иштирок ва байни ҳам рақобат менамоянд. толори муҳташам ва маҷмӯаи варзишии олии шаҳри душанбе пур аз мухлис ва ҳаводорони варзиш аст ки ҳама варзишгаронро дастгирӣ менамоянд. дурахши варзишгарони тоҷик дар душанбе грандслам 2025 ҳама мухлисонро хушнуд намуд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ба ғолибони вазни 73 килограмм байни мардон нишонҳоро супориданд. ҳамин тариқ дар рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии душанбе грандслам 2025 варзишгарони тоҷик соҳиби 3 медал 2 тилло ва 1 биринҷӣ шуданд.
муҳиддин асадуллоев дар вазни 73 килограмм соҳиби медали тилло ва абубакр шеров соҳиби медали биринҷӣ шуданд. Дар вазни 81 килограмм бошад Сомон Маҳмадбеков ба гирифтани медали тилло шарафёб шуд. дастоварди ҷудокорони тоҷик давоми ду рӯзи мусобиқаи байналмилалии Душанбе Гранд-слам 2025 намунавию таърихсозист. дар шаҳри душанбе фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ наврӯз идома дорад. дар рӯзи дуюми баргузории ин ҷашнвора дар театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов аз ҷониби ҳунармандони Эрон намоиши одоби шикори рӯбоҳ, пешкаши тамошобинон ва ҳайати ҳакамон гардонида шуд. гузориш дар ин хусус. дар доираи фестивали байналмилалии театрҳои касбии наврӯз имрӯз дар театри давлатии ҷавонони Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов намоиши одоби шикори рӯбоҳи ҳунармандони театри ҷумҳурии исломии Эрон пешниҳоди дӯстдорони театр гардид. тамошобинони зиёде ба театр омада намоишро бо завқ тамошо карданд ва аз кори аҳли эҷоди театри Эрон лаззат бурданд. намоиши ма хеле хуб буд. медонед барои масалан ҳунармандои тоҷик ё коргардонҳои тоҷик метавонанд баъзе чизҳоро аз замин баъзе дарсҳоро омӯзанд. ба чӣ маънӣ? хеле бозии оли ҳунармандо ва хеле фаҳмо барои мо. медонед вақте ки масалан намоишнома агар ҳатто дар мавриди чизе дар мавриди зиндагии масалан як мисли афсона буд, вале мисли оне ки дар бораи зиндагии имрӯзаи ҳамин мардум аст. инқадар шиддати он намоиш баланд аст, инқадар боварӣ бахш аст. мо пай ҳам намебарем ки ин бозии ду кас, ду ғулом, ду қурбонӣ аст. дар ҳақиқат гумон мекунӣ он шоҳи ҳақиқӣ аст. ҳам ҳаяҷон, ҳам гирья, ҳам инҷо чанд бор мегӯянд ки оина биёр, оина биёр. ва ин ҳамун ҷодуи саҳна, ҷодуи эҷод ҳамин аст ки ҳама вақт бояд эҷодиёт оина рӯи ҳам шунаванда, ҳам бинанда дошта бошад ва ҳам хонанда. аслан бидуни ин оина, бидуни ин тасвири ҳақиқати ҳастӣ эҷод маънӣ надорад. фестивали байналмилалии театрҳои касбии наврӯз бо мақсади тавсияи робитаҳои фарҳангӣ, табодули таҷриба ва дар ин замина такмил додани маҳорату малакаи ҳунарӣ, огоҳӣ ёфтан аз дастовардҳои эҷодии ҳамдигар ва фароҳам овардани шароити мусоид барои рушди санъати театрӣ доир мешавад. дар доираи ин фестивал дар театрҳои шаҳри Душанбе ҳамарӯза то 6 май намоишҳои хубу диданӣ пешниҳоди дӯстдорони олами театр мегардад. бунёди гармхонаҳои замонавӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон имкон фароҳам овард ки сокинон ба парвариши гулҳои рангоранг машғул гарданд. дар навбати аввал беш аз 4800 бех гул дастраси иdoraу муассисаҳои давлатӣ гардонда шуд. идомаи матлаб дар гузориши Моҳираи Тоҳир. дар баробари дигар минтақаҳои кишвар сокинони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ кӯшиш бар он равона намуда истоданд то новобаста шароити обу ҳаво ба таъсиси гармхона ва баландбардоштани ҳосилнокии он эътибори махсус диҳанд. ҳоло дар ҳудуди вилоят беш аз 450 гармхона дар масоҳати 5 гектару 500 сотиқ замин мавҷуд мебошанд ки дар муқоиса ба 5 соли охир 3 баробар зиёд арзёбӣ мегардад. таъсис ва бунёди гармхона дар шароити иқлими Бадахшон як рукни муҳими пешрафти ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоии сокинон маҳсуб меёбад. хушбахтона даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба бунёд ва равнақ додани гармхонаҳо дар шароити иқлими Бадахшон хеле мароқи зиёд зоҳир гардида, имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои вилоят гармхонаҳои хурду аҷман калом сохта мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуданд. имрӯз гармхона тарҳи зебанда дошта, мутобиқи маълумоти масъулин дар инҷо беш аз 5000 бех кӯчати гул шинонда шуда. дар баробари он ба омода намудани кӯчати садбаргоҳи ороишӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. дар навбати аввал барои хорамгардонии шаҳр ба идораи муассисаҳо ва хоҷагиҳои шаҳр миқдори муайяни гулҳои ороишӣ аз қабили петуния ва салва дастрас карда шуд. 2 сол пеш дар институт биологии помил яке аз нолхонаҳои муосиртарин дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон сохта ва 1 сол пеш ба истифода дода шуд
و چطوری که ما میبینیم امسال این نهالخانه در سمت پرورش گل و تامین نمودن طلبات احتیاجات ولایت مختار کردستان بدخشان نسبت نورسته گل ها، نهالی گل، تخمی گل فعالیت نموده ایستاده است و امسال سر کرده از ماه مارت الکی گل ها آرایشی به سودا برآورده شدند و یعنی احتیاجات ولایت مختار کردستان بدخشان قریب که پورا تامین گردیده ایستاده است. امسال در نهالخانه انستیتوت بیولوژی پامید زیاده از 70,000 دانه گل‌های آرایشی به مانند گل پتونی و سالویا کش کرده شدند، آنها رسانده شدند و از چطوری که می‌بینید حالا در نهالخانه زیاده از 40,000 یعنی نهالی این گل‌ها موجود است و ما می‌توانیم که باز من بعد نیاز تمام طلبات مؤسسه دوره‌ها و یعنی دیگر نیازمندان رو با این تامین نماییم. در گرمخانه 4 نفر متخصص گلکار به تیار نمودن کوچت گل مشغول کار میباشند. گرمخانه با اصول اگروتکنیکی مجهز بوده در تامین شهر و ناحیه‌های نزدیک با نهال گل نقش کلیدی دارد. باید گفت که طرز کار گرمخانه امکان میباشد تا حدود شهر و ناحیه‌ها مطابق امکانات موجوده خرم گردانده شده. از حساب فایده به دست آورده شده گرمخانه رشد نموده جهت تامینات پوره و سریع طلبات شهر و ناحیه‌ها با نمودهای گوناگون گل‌های آرایشی زمینه با اعتماد گذاشته شود. مهیره طاهر، مبارکشای رستم، ولایت مختار کوهستانی بدخشان. اخبار. бо мақсади саривақт ва беталаф ҷамъоварӣ намудани маҳсулоти кишоварзӣ хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон аз тамоми шароиту имкониятҳо истифода бурда ба ҷамъоварии ҳосили сабзавот, меваҷот ва дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ машғул ҳастанд. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи кишоварзӣ дар вилояти хатлон рушд ёфта хоҷагидорон вобаста ба шароиту имкониятҳои мавҷуда баҳри афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳар як қитъа заминро самараноку оқилона истифода бурда аз як қитъа замин то 2-3 ҳосил ба даст меоранд. дар доираи дастуру супоришҳои президенти мамлакат кишоварзони вилоят вобаста ба маданияти заминдорӣ бахусус дар кишт ва парвариши он ва гирифтани ҳосили иловагӣ баъди ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ ба кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ суръат бахшида то ин ки истеҳсоли маҳсулоти худро афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд. имсол кишоварзони вилояти хатлон мувофиқи маълумоти оморӣ дар майдони 21255 гектар кишти сабзавотро ба роҳ мондаанд ки зиёда аз 10700 гектари онро пиёзи барвақтӣ ташкил медиҳад. айни ҳол дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят ҷамъоварии пиёз оғоз гардида то ба имрӯз ба миқдори зиёда аз 1500 тонна пиёзи барвақтӣ ҷамъоварӣ намуда вориди бозорҳои мамлакат ва ба содирот нигаронида шуда истодааст. ёдрас бояд гардид ки ҳамасола кишоварзони вилояти хатлон аввалин шуда бозорҳои мамлакатро ба сабзавоти барвақтӣ, меваҷот ва полизӣ таъмин намуда содироти бештари онро ба хориҷи кишвар ба роҳ мемонанд. Я приехал с Киргизия, Таджикистан. ман аз ҷумҳурии қирғизистон ба тоҷикистон омадам. мо аз вилояти хатлон маҳсулоти зардолу харидорӣ карда ба федератсияи Россия содирот менамоем. ташаккур ба мардуми тоҷик ки моро хеле меҳмондорӣ ва пазироии хуб намуданд. мушоҳидаҳо нишон дод ки хоҷагидорони ноҳияи қубодиён айни ҳол барои содироти пиёзи барвақтӣ ва меваҷот ба ҷамъоварии подоши заҳмати хеш машғуланд. зикр кардан ба маврид аст ки дар ноҳия 1775 гектар боғҳои мевадиҳанда арзи вуҷуд дошта ки 217 гектари онро зардолу ташкил менамояд. айни ҳол дар ҷамоати деҳоти заркамар ҷамъоварии зардолуи пешпазак ва пиёзи барвақтӣ бо маром идома дорад. кишоварзон ноҳияи қубодиён дар майдони 13076 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронданд. аз он ҷумла дар майдони 7580 гектар кишти пунбадона, 350 гектар кишти пиёз, 367 гектар кишти картошка, 500 гектар кишти полизӣ ва дигар намуди зироатҳои кишт намуданд ки имрӯз аллакай кишти зироатҳои барвақтии ҷамъоварии хосил оғоз гардидааст. дар ҷамоати деҳоти вобканд, хоҷагии деҳқонии бобои нормурод дар майдон 2 гектар кишти барвақтии пиёз гузаронда буд. имрӯз
ҷамъоварӣ он шурӯъ намуда аз ҳар як гектар 420 сентнери ҳосил рӯёнда ба хориҷи кишвар содирот намуда истодааст. дар баробари содироти маҳсулотҳои сабзавотӣ имрӯз дар ноҳия ҷамъоварӣ ҳосили боғҳои мевадиҳанда низ шурӯъ шудааст. дар ноҳия дар майдони зиёда аз 800 гектар боғҳои зардолу, олуболу ва гилос мавҷуд буда аллакай деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосил он оғоз гардидааст. ҷамъоварии гилос ва зардолу оғоз гардида то имрӯза зиёда аз 80 тонна маҳсулотҳои боғ яъне зардолу гилос ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. маврид ба зикр аст ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгирӣ ва додани имтиёзҳо ба соҳибкорон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон соҳибкорон ва кишоварзон метавонанд барои ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо ба ситодҳои корӣ муроҷиат намоянд. чунин имтиёзҳо имкон медиҳад ки соҳибкорон ва кишоварзон бе ягон мушкилӣ маҳсулоти истеҳсолнамудаи хешро ба хориҷи кишвар содирот намуда дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. кишоварзони хоҷагии деҳқонии боғи нодири ноҳияи Фархор ба ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ оғоз намуда наздики 450-500 сентнери ҳосил ба даст оварда истоданд. хоҷагидорон ҳосили ҷамъоварӣ намудаи худро ба хориҷи мамлакат низ содирот менамоянд. гузориши Анваршоҳ Сайдализода. дар ноҳияи Фархор заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқониву кооперативҳои сесолии ҷамоати шаҳрак ва деҳоти ноҳия ҳар порча замини дар ихтиёр доштаи худро самаранок истифода бурда баҳри расидан ба яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти ӯзуқаворӣ саҳми арзанда мегузоранд. хоҷагии деҳқонии боғи нодир яке аз хоҷагиҳои намунавӣ дар ноҳия ба ҳисоб рафта аҳли заҳмати хоҷагӣ бо кишту парвариши номгӯи зироатҳои кишоварзӣ ва содироти молу маҳсулот ба хориҷи кишвар ҳамасола ба гирифтани фоидаи хуби иқтисодӣ ноил мегарданд. ин мавсим низ зироатҳои киштнамудаи заҳматкашони хоҷагӣ самараи хуб ба бор оварда аллакай ба ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ оғоз бахшиданд. дар маъракаи ҷамъоварии ин нав сабзавоти барвақтӣ зиёда аз 100 нафар сокинони бешуғл ба кор фаро гирифта шуданд. ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ кардем. аз ҳар як гектар мо то 450 сентнер ҳосили хуб ба даст оварастем. дар мавсими кор ба ҷамъоварии ҳамин ҳосил 150 коргар ҷалб шудагӣ ҳастанд ки ба маошу хӯроки гарм таъмин мебошанд. ҳосили ҷамъоварии намудаамонро ба хориҷи кишвар содирот намудастем. заҳматкашони хоҷагии деҳқонии боғи нодир чанд солбоз инҷониб кишти пиёзи барвақтиро ба роҳ мемонанд ва аз ин нав сабзавот манфиати бештар ба даст меоранд. аз ин рӯ дар хоҷагии мазкур имсол майдони кишти ин сабзавот боз ҳам васеъ карда шуд. дар хоҷагии деҳқонии боғи нодир имсол дар майдони 20 гектар пиёзи барвақтӣ киш кардем. имсол боду ҳаво барои ҳамин зироати кишоварзӣ хуб буд. ният дорем ки пиёзро тезтар ҷамъоварӣ карда кишти такрории пахтаро ба роҳ монем. барои таъмини рушди соҳа ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ хоҷагидорони ноҳияи Фархор ба масъалаи истифодаи самараноки замин ҳарчи бештар ба шуғл таъмин намудани сокинон ва таъмини амнияти ӯзуқаворӣ масъулияти дучанд дарк намуда дар ин замина дар майдони умумӣ 10 гектар зироатҳои полезӣ, 31 гектар сабзавоти барвақтӣ, 40 гектар пумпадона ва 70 гектар гандум кишт намуданд. кишоварзони нашунамо ва ҳосили имсолаи маҳсулоти кишоварзиро дар қиёс ба солҳои қаблӣ хубтар арзёбӣ менамоянд. ба хотири таъмини бозорҳои ноҳия ва дигар истеъмолкунандагон бо маҳсулоти тарутоза ва босифати кишоварзӣ хоҷагии мазкур инчунин дар майдони 50 сотих замин гармхона бунёд намудааст ки дар он зироатҳои полезӣ иборат аз чанд нав каду ва тарбузу харбуза кишт карда шудааст. тавре маълум аст заҳмати хоҷагидорон дар шароити гармхона низ натиҷаи хуб ба бор оварда ба иттилои масъулон пас аз як ҳафта зироати полезии тарбузи дар гармхона парваришёфта пухта мерасад ва пешкаши аҳолӣ гардонида мешавад. дар гармхона ҳамзамон бо истифода аз кучадҳо номгӯи зиёди сабзавот парварда шуда дар майдони кушоди хоҷагӣ шинонида мешаванд ки ин раванди кор пеш аз ҳама ба нисбатан ҳарчи барвақт пухта расидани сабзавотҳо нигаронида шудааст. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. дар ноҳияи Қубодиён ин мавсим 600 қуттии шартии кирмак тақсим гардида сокинон дар натиҷаи парвариши дурусти он ба нуқтаҳои қабул пилаи расидаро супорида истодаанд. барои рушди ин самти муҳим дар ноҳия шароити мусоид фароҳам буда ҳамасола пилапарварон дар иҷрои дурнамои истеҳсолӣ нақши назаррас доранд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид.
кирмакпарварӣ ва коркарди пилла яке аз шуғулҳои қадимтарини мардуми тоҷик ва соҳаи сердаромаду афзалиятнок ба шумор рафта, истеҳсоли пилла барои бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноатии мамлакат бо шуғл фаро гирифтани аҳолӣ ва баланд бардоштани иқтидори истеҳсолии корхонаҳои ватанӣ аҳамияти калон дорад. ҷиҳати рушди ин соҳа дар вилояти хатлон таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, ҳамасола тадбирҳои муассир андешида мешавад. бахусус таи чанд соли охир дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи вилоят майдони тутзор ва себ ва кирмакпарварон бо шароити зарурӣ таъмин карда шуданд. сокинони ноҳияи қубодиён ҳамасола бо истифода аз ин имконот аз аввалинҳо шуда дар истеҳсоли пилла ба натиҷаҳои назаррас ноил мегарданд. имрӯзҳо ҷамъоварии пилла дар ноҳия оғоз шуда, ҳамарӯза кирмакпарварон маҳсули дасташонро ба нуқтаҳои қабули ин ашёи хоми саноатӣ месупоранд. мо тухми кирмакро 21 марта овардем аз шаҳри душанбе, 600 қути овардем, 10 рӯз 12 рӯза зинда кардем инкубатсияда. анакун тақсимот кардем 10 рӯз 8 рӯз ба анакун мана имрӯз хосила ҷамъовари хосила ҷамъ карда. барномаи давлатии рушди соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад ки мақсади асосии он фароҳам овардани шароит ва замина барои рушди босуботи соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар асоси коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, таъмини шуғли аҳолӣ, таҳияи механизмҳои иқтисодӣ ва омилҳои ҳавасмандгардонӣ барои ҷалби сармоягузории бевосита ба соҳа ба шумор меравад. дар ин замина дар ноҳияи қубодиён сохтмони корхонаи маҷмӯавии кирмакпарварӣ бо назардошти 22 ҳуҷраи алоҳидаи кирмакпарварӣ идома дорад, ки дар оянда барои истеҳсоли бештари пилла ва фароҳамсозии шароит барои пиллапарварони ноҳия мусоидат хоҳад намуд. кирмакпарваришгоҳи дар ноҳияи қубодиёнда сохтмониш рафта истай. инҷода 22 та хона мешавад. ҳар як хонада 3-4 қутти кирмакро парвариш мекунем. 160-180 нафар ҷои кор таъмин мекунем. айни замон қариб ки ҳар як сокини пиллакори ноҳия бо гирифтани ҳосили дилхоҳ аз кирмаки парваридаашон бо ризомандии том ба нуқтаҳои қабул омада дастранҷи ҷамъовардаашонро супорида истоданд. имсол деҳқонону хоҷагидорони ноҳияи шаҳристон ният доранд ки дар майдони беш аз 2400 гектар замин кишти картошка гузаронанд. феълан дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия рафти кишти картошка вусъат дошта. кишоварзон ҷиҳати ба даст овардани ҳосили фаровон кӯшиш ба харҷ дода истоданд. гузориши Фирдавс Умаров аз ноҳияи шаҳристон. дар баробари наздикоҳӣ ва камол маҳсуб ёфтани заминҳои киштшавандаи ноҳияи шаҳристон мавзеи мазкур ба кишти картошка мувофиқ буда ҳамасола деҳқонону хоҷагидорон аз ҳисоби обёрӣ намудани заминҳои бекорхобидаvu аз гардиши кишоварзӣ баромада майдони кишти картошкаро зиёд гардонида дар таъмини бехатарии амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи муносиб гузошта истоданд. зеро картошка ба истилоҳ нони дуюм ба ҳисоб рафта дар пешрафти иқтисодиёти ҷумҳурӣ мавқеи созгор дорад ва маҳсулоти воридотивазкунанда маҳсуб меёбад. соли равон кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи шаҳристон азми дар майдони 2400 гектар кишт кардани картошкаи хушсифату азияти экологӣ тозаро дурнамо интихоб карданд ки ин нишондиҳанда нисбати соли гузашта хеле зиёд аст. аз ин хотир имрӯз сокинону хоҷагидорон дар майдонҳои киштшаванда бо ҳисси баланди меҳнатдӯстӣ ба кишти картошка машғул гардида ҳар як ваҷаб замини корами обиро самаранок истифода бурда истоданд. хоҷагии деҳқонии Абдурасул Бобо яке аз хоҷагиҳои пешсаф ва картошкапарвари ноҳияи шаҳристон маҳсуб ёфта дар ихтиёри хеш 10 гектар замини киштшаванда дорад. феълан саҳмдорони хоҷагии мазкур дар майдони беш аз 3 гектар кишти картошка гузаронида истоданд. хоҷагидорон ҷиҳати ба даст овардани ҳосили фаровон ва саҳмгузорӣ дар таъмини бехатарии амнияти озуқаворӣ аз тухмиҳои хушсифати навъи Азизӣ, Аладдин, Нуринисо, Овчӣ, Ғончӣ ва Каримӣ ки ҳосилнокии баланд доранд ба таври васеъ истифода менамоянд. хурсандибахш аст ки бо истифода аз рӯзҳои офтобии фасли баҳор ҳар рӯз дар ноҳия ба ҳисоби миёна дар майдони зиёда аз 100 гектар кишти картошка ва дигар сабзавот доир карда мешавад. дар ин маъракаи муҳим саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва коргарони кооперативҳои истеҳсолию тиҷоратӣ тавассути техникаи муосири кишоварзӣ софтилона меҳнат карда азм доранд ки соли ҷорӣ аз ҳар гектар майдони картошка ба ҳисоби миёна 450 сентнерӣ ҳосил ба даст оварда дар фаровонии сабади истеъмолии сокинон саҳми арзанда гузоранд ва ба воридоти картошка аз хориҷи мамлакат хотима гузоранд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи баландкӯҳи шаҳристон, ахбор.
барқарорсозию кабудизоркунии ҷангал ва ҳифзи олами ҳайвоноту паррандаҳои нодири он вазифаи асосии мутахассисони агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. Кормандони хоҷагии ҷангали ноҳияи Муъминобод назорату ҳифзи ин сарвати бебаҳоро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондаанд. гузориши Гулчеҳраи Саттор. масоҳати хоҷагии ҷангали ноҳияи Муъминобод зиёда аз 17,000 гектар асту дар ин гӯшаи хеле зебову хушбоду ҳаво намудҳои гуногуни дарахтони нодир, мевадиҳанда ва гиёҳҳои шифобахшу рустаниҳои хурданбоб аз ҷумлаи чормағз, хуч, олуча, дулонаю себи ҷангалӣ ва дигари гиёҳҳои шифобахш ҳифзу нигаҳдорӣ мешаванд. олами набототу ҳайвоноти хоҷагии ҷангали ноҳияи Муъминобод хеле бою рангин аст. дар ин мавзеи хушманзар намудҳои гуногуни оҳу аз ҷумлаи оҳуи холдор, бузи кӯҳӣ, бузи морхор ва намудҳои нодиру гуногуни паррандаю ҳайвонот ҳаёт ба сар мебаранд. ба қавли кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия дар ин макон саршумори оҳу ва бузҳои кӯҳӣ ба беш аз 40 адад мерасаду дастандаркорон кӯшиш менамоянд бо нигоҳубину риояи қоидаҳои зооветеринарӣ ва таъмини ғизои саривақтӣ шумораашонро сол аз сол бештар намоянд, зеро иқлими ин мавзеъ барои афзоиши ин оҳуҳои зебо созгор аст. хоҷагии ҷангали ноҳияи Муъминобод аз 17143 гектар иборат мебошад. дар 2025 зиёда аз 30 гектар бунёд кардем, 70 гектар барқарор кардем. плантатсияи хуч ки доим дар таваҷҷӯҳи роҳбари давлат пешвои муаззами миллат мебошад, имсол зиёда аз 10 гектар хуч кардем. дар домани кӯҳсорони мавзеи Чилдухтарон садҳо намуди гиёҳҳои шифобахш мерӯяд ки ба ҳазорон дард давом мебахшад ва дар саноати дорусозӣ ба таври васеъ истифода мешавад. мувофиқи супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат солҳои охир майдони яке аз рустаниҳои шифобахш хуч дар ҷангалзорҳои ноҳия хеле васеъ мегардад ки дар оянда метавонанд аз ин майдонҳо манфиати хуби иқтисодӣ ба даст доранд. мо тибқи нақшаҳои коримон барои ҷамъоварӣ кардани мевоҳои хушк, чормағу дулонаву оличаҳои кӯҳӣ ки ино фоидабахш мебошанд, доруворӣ ҳастанд, ҷамъоварӣ мекунем. гиёҳи шифобахш аз чойкаҳак, чоқла, чикри ва корхонаҳои коркарде ки лозим аст ба онҳо пешниҳод мекунем. мо дастур дорем ки ҳамаи амира мувофиқи риояе ки чӣ қадаре ки лозим аст ки бо аз табиат ҳамин чизо нест нашавад, пеши роҳша мегирем ки аз меъёр зиёд ҷамъоварӣ нашавад. барои парвариши паррандаҳои нодир аз ҷумлаи шоҳин, уқоб, тезпар, капк ва дигар паррандаҳои зебо дар ин мавзеи нотакрор шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. мутахассисони корозмудаю бо таҷрибаи ин ниҳод талош менамоянд ки афзоиш ва осоиши ҳама бошандагони ин гӯшаи афсонавии табиати диёр ҳамеша таъмин бошад. با مقصد پیشگیری از سطح صادرشوی جنایت و جنایتکاری، تحکیم قانونیت و بلند برداشتن دانش‌های حربی سیاسی خدمتچیان حربی پیوسته در بین خدمتچیان حربی چاره‌بینی‌ها و مشورت‌های گوناگون کاری راه اندازی می‌گردد. امروز نمایندگان سرپرکراتورای حربی جمهوری در پایگاه چندی از قسم‌های حربی وزارت مدافعه و گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان با افسران و سربازان واخوری دایر نموده مسائل‌های گوناگون صحوی را مورد تحلیل و بررسی قرار دادند. گزارش در این خصوص. سرپرکراتورای حربی جمهوری تاجیکستان نظارت پرکراری را عاید بر رعایت دقیق و اجرای یخیله قانونها در قوه‌های مسلح، قشونها و واحدهای دیگر حربی منتظم عملی نموده جهت به خدمتچیان حربی بخصوص سربازان فهمانیدن فرمان و دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح محترم امامعلی رحمان پیوسته صحبت و واخوری‌های مفید دایر نموده ایستادند.
дар раванди он ҷиҳати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 19 феврали соли 2025 дар хусуси даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар гвардияи миллӣ бевосита бо сарбозони навдаватшуда вохӯрию суҳбати озод ташкил карда шуда бо шароити хизматии онҳо аз наздик шинос гардиданд. ҳамзамон талаботи қонуну оинномаҳо вобаста ба моҳияти хизмати ҳарбӣ, вазифаи муқаддас будани ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он мавриди шарҳу тавзеҳ қарор дода шуд. ба сарбозон таъкид карда шуд ки ҳаёти ҳаррӯзаи онҳо аз риояи қоидаҳои оинномавӣ, муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ ки таҳкурсии асосии хизмати ҳарбӣ мебошад иборат аст. ба онҳо хотиррасон карда шуд ки ба халқ содиқ будан, ватанро мардонавор ва моҳирона мудофиа кардан, дӯстию рафоқат, эҳтироми якдигар ва иҷрои вазифаҳои хизмати ҳарбӣ ки кафолати омодагии доимии ҷангӣ мебошад дар доираи савганди ҳарбӣ бечуну чаро иҷро намоянд. дар рафти вохӯрӣ диққати асосӣ ба пешгирии қонунвайронкунии ҷиноят аз тарафи хизматчиёни ҳарбӣ равона гардид ва ҳамзамон дар назди сарбозон вазифагузорӣ карда шуд ки дар доираи интизоми ҳарбӣ муқаррарот ва ахлоқу шарафи ҳарбӣ амал намоянд. ҳамчунин дар доираи супоришҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба афсарону сарбозон моҳияти яке аз масъалаҳои меҳварии рӯз, яъне самаранок истифода бурдан ва пардохти қувваи барқ суҳбат гузаронида шуд. дар рафти суҳбату вохӯриҳо тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҷиноятӣ дар мавриди вайрон кардани қоида ва меъёрҳои қувваи барқ, хусусан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ дахолат накардан, бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи он нишондоди онро тағйир надодан ва бепайвасткунии қувваи барқро истифода набурдан фаҳмонида шуд. дар охири суҳбату вохӯрӣ афсарону сарбозон ба муроҷиатҳои шифоии худ дар доираи меъёрҳои қонунгузорӣ ҷавобҳои мушаххасу қонъикунанда гирифтанд. мубориза бо амалҳои номатлуб ва пешгирии кирдорҳои ҷиноятӣ як самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ мебошад. ба ин хотир дар ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Данғара масъалаҳои вобаста ба пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, муқовимат бо экстремизму терроризм ва истифодаи оқилонаи нерӯи барқро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. гузориши Салоҳиддини Неъмат дар ин хусус. қасри фарҳанги ноҳияи Данғара ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баргузор гардид ки дар он аъзоёни шӯро, роҳбарияти ноҳия, сардорони мақомоти суд, милитсия, амнияти миллӣ, нозирони минтақавӣ, роҳбарони донишгоҳу муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, имомхатибон, раисони ҷамъиятҳо ва дигар масъулону фаъолони ҷомеа иштирок доштанд. нахуст раиси шӯро, прокурори ноҳия аз рӯи масъалаҳои матраҳгардидаи ҳамоиши имрӯза, пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон, муқовимат бо экстремизму терроризм ва истифодаи оқилонаи қувваи барқ бо далелҳо баромад намуда баҳри бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта дар ин самтҳо таъкид намуданд ки масъулони давлатӣ бо аҳли ҷомеа ҳамоҳангии корро қавӣ намоянд. аз рӯи масъалаи якум зикр карда шуд ки як сабаби содир шудани ҷиноятҳои дуздию авбошӣ аз ҷониби ноболиғон ин аз назорат дур мондани хонандагони душвортарбия мебошад. омӯзгорон, падару модар ва аҳли ҷомеа бояд ҷиҳати таълиму тарбияи наврасону ҷавонон назоратро ҷиддӣ ба роҳ монанд. мақсад ва талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак низ он аст ки сифати таълиму тарбия беҳ шавад ва кӯдакон дар рӯҳияи ростқавлӣ, ватанпарастӣ ва инсондӯстӣ ба воя расанд. вобаста ба мавзӯи дуюми ҷаласаи шӯро вазъи иҷрои қонунгузории ҷорӣ оид ба пешгирии экстремизми динӣ, терроризм ва дигар равияҳои ифротгаро дар давраи соли 2024 ва 3 моҳи соли ҷорӣ бо ёдоварӣ аз қонунҳо ва стратегия дар самти муқовимат бо экстремизм ва терроризм изҳори нигаронӣ рафт ки то ҳанӯз ҳолатҳои таълими ғайриқонунии динӣ ва пайравӣ аз гурӯҳҳои иртиҷоӣ ҷой доранд. дар ин самт дигар баромадкунандагон ҳам аз гароиши ҷавонон ба гурӯҳҳои террористӣ ва майли онҳо ба ифротгароӣ изҳори ташвиш намуданд. аз рӯи таҳлил ақидаи динӣ хусусияти ифротгароӣ дошта дар фазои интернет паҳн шуда ба ин васила ҷавонон мағзшӯӣ мешаванд. бахусус дар натиҷаи таблиғоти нодурусти дин афроди сусирода ба ноумедию афсурдаҳолӣ гирифтор шуда ниҳоят ба доми экстремистон ва террористон меафтанд. бо назардошти он ки аҳли ҷомеа, омӯзгорон ва падару модарон барои рӯҳияи солим доштани наврасону ҷавонон масъулият доранд, бояд онҳо дар пешгирии ин амалҳо саҳми худро гузоранд.
масъалаи дигар ки дар шӯро баррасӣ шуд оид ба муносибати дуруст бо қувваи барқ буд. дар ин хусус натиҷаи санҷишу таҳлили ҳолати иҷрои қонунгузории амалкунанда оид ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, пешгирӣ намудани қонунвайронкунӣ ва ба самъи аҳолӣ расонидани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 апрели соли 2025 мавриди баррасӣ ва шарҳу тавзеҳ қарор дода шуд. бо ёдоварӣ аз таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи оқилонаи қувваи барқ иброз шуд ки дар асоси тағйиру иловаҳо ба қонунгузорӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ҷавобгарӣ пурзур шудааст. ҳадаф аз ин тадбир пешгирӣ аз ҳолатҳои дуздии барқ ва кам намудани талафоти он мебошад. бинобар ин муштариён бояд бо масъулияти баланди шаҳрвандӣ моҳияти қонунро дарк намуда ҳаққи истифодаи барқро саривақт пардохт кунанд. зеро акнун барои истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ аз ҷумла дахолат ба ҳисобкунак ё худсарона пайваст намудани хати барқ ҷазои вазнин пешбинӣ шудааст. дар хусуси муқовимат бо экстремизм ва терроризм зикр карда шуд ки бо назардошти вазъи ҳассос ва зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир ҳар як сокини кишвар ҳушёрии сиёсиро аз даст надода баҳри таҳкими ваҳдату осоиштагӣ ва рушду шукуфоии диёри хеш талош намоянд. аз рӯи натиҷаи таҳлилу баррасии мавзӯъҳои болозикр шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Данғара қарори дахлдор қабул кард ки дар асоси он аҳли маориф, нозирони минтақавӣ, имомхатибон, раисони ҷамъату маҳаллаҳо ва шахсони фаъоли ҷомеа вазифадор шуданд ки ҳамаи нерӯ ва имкониятҳои худро ба он равона созанд ки корҳои оммафаҳмонӣ вобаста ба шарҳу тавзеҳи қонунҳо бештар ва таъсирбахш бошанд то ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон пешгирию муқовимат бо экстремизму терроризм пурзур гардад ва истифодаи сариштакоронаю пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи қувваи барқ дуруст ба роҳ монда шавад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ вобаста ба тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ мансабдор ба ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия ва қабул гардидааст, чорабиниҳои маърифатӣ баргузор шуда истоданд. гузориши Олим Носирзода. бо ташаббус ва иқдомоти шоистаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти прокуратураи ноҳия тибқи нақшачорабиниҳои мушаххаси роҳандодишуда дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия силсила чорабиниҳои маърифатӣ ва вохӯриву мулоқоти судманд баргузор шуда истодааст. ин навбат чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар ҷамоати деҳоти хоҷамумини ноҳия бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, шабакаҳои барқ, маориф ва доираи васеи сокинони маҳаллӣ гузаронида шуд. ҳадафи асосии чорабинӣ ба роҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ доир ба тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ, мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия ва қабул гардидааст, маънидод гардид. ҳамзамон дар идомаи чорабинӣ изҳор гардид ки баландбардоштани сатҳи некӯаҳволии мардум, таъсиси ҷойҳои навикорӣ, фароҳам сохтани шароити арзандаи фаъолият дар сохторҳои мухталиф, беҳбудбахшидани раванди таълиму тарбия, мукаммалсозии донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон, тақвияти дарки эҳсоси худшиносиву ҳифзу ҳимояи манфиатҳои ҳуқуқии худ ва давлат ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии шоистаи мардум аз муҳимтарин ҳадафҳои ҳукумати кишвар ба ҳисоб мераванд. амалисозии пурраи ҳадафи стратегии ҳукумати мамлакат расидан ба истиқлолияти энергетикӣ омили асосии татбиқи нақшаву барномаҳои давлатӣ буда бар рушду пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқ ҳамзамон ба болоравии иқтисодиёти кишвар заминаи мусоид мегузорад. тағйиру иловаҳои воридшуда ки дар партави иқдому ташаббусҳои созандаи роҳбари давлат қабул шудааст, ғамхории навбатӣ нисбат ба мардуми кишвар буда баҳри таъмини ояндаи босуботу дурахшони кишвар равона гардидааст. аз ҷониби иштирокдорон бо пешниҳоди иқтибос аз кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бандҳои алоҳида ва талаботҳои тағйироти воридшуда шарҳу тавзеҳи муфассал дода шуд. таъкид гардид ки дар асоси тағйиру иловаҳои воридшуда минбаъд барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҷавобгарӣ пурзур карда шудааст. аз ҷумла ҷавобгарии ҷиноятӣ то маҳрум намудан аз озодӣ ба муҳлати то 10 сол муқаррар гардидааст. ҳамчунин иброз гардид ки дар оянда низ чунин чорабиниҳои маърифатӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бо иштироки сокинони маҳаллӣ баргузор карда мешавад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, Ахбор.
ҷиҳати таъмини мунтазами аҳолӣ ва коргоҳу корхонаҳои ноҳияи айнӣ бо нерӯи барқ сарфакоронаю оқилона истифода бурдани он инчунин пешгирии талафоти нерӯи барқ дар ноҳия гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда бо усули хона ба хона ва маҳалла ба маҳалла корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ба роҳ монда шудааст. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. истифодаи самараноки қувваи бағ на танҳо ба коҳишу хароҷоти сокинон кӯмак мерасонад, балки ба ҳифзи муҳити зист ва кам кардани газҳои гулхонаи мусоидат мекунад. ҳамчунин оқилона истифода бурдани нерӯи бағ ва пардохти маблағи саривақтии он аз масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва фарҳанги баланди ҳар як шахси соҳибмаърифат гувоҳӣ медиҳад. бо ин мақсад бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ дар ҳамбастагӣ бо шабакаҳои тақсимоти барқи ноҳия 5 гурӯҳи тарғиботӣ бобати дастрасӣ тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ таъсис дода шудааст. ҳадаф аз ташкили гурӯҳҳои тарғиботӣ ба сокинони 7 ҷамоати деҳот, 68 кумитаи маҳалла ва 68 деҳаҳои ноҳияи айнӣ фаҳмонидани пешгирии талафот ва истифодаи пурмасъули оқилонаи нерӯи барқ ва пардохти саривақтии он ба шумор меравад. дар ноҳияи айнӣ бо мақсади баланд бардоштани маърифати фарҳанги сокинон оид ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва истифодаи қувваи барқ гурӯҳҳои ташвиқотию тарғиботӣ ташкил карда шуда корҳои фаҳмондадиҳӣ ба мардум бо маром идома дорад. дар ин робита гурӯҳҳои тарғиботии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи айнӣ ба ҳар як ҳавлии сокинони ноҳияю деҳот ворид шуда мазмуну моҳияти тағйиру иловаҳо ва кодекси ҷиноятҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамаҷиҳата фаҳмонида истодаанд. таъкид гардид ки аз берун дахолат намудан ба таҷҳизотҳои ҳисоби барқӣ ва тағйир додани нишондоди он ба мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ худсарона пайваст шудан ба шабакаҳо ва дастгоҳҳои таъминоти барқ истифодаи қувваи барқ бе асбобҳои зарурӣ ва назорати ба ҳисобгирӣ ё ба шартнома ба ташкилотҳои таъминоти қувваи барқу гармӣ кандан ва шикастани пломбаҳои муқарраршудаи асбобҳои андозагирӣ инчунин истифодаи қувваи барқ бе пайвасткунӣ ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ҷавобгарӣ маъмурӣ ва ҷиноиро дар пай дорад. феълан гурӯҳҳои тарғиботӣ имрӯз дар ҳама деҳаву маҳаллаҳо густурда роҳандозӣ карда шудааст ва сокинон низ тибқи ин дастури номбурда амал карда истодаанд. асомиддин ғиёсзода аз ноҳияи айнӣ барои барномаи ахбор. дар донишкадаи байналмилалии хуҷанд ҷиҳати иҷрои рақамикунонии бахшҳои молия, таҳлил ва муҳосибӣ ки дар шароити замони муосир зарур мебошад, конференсияи байналмилалии илмӣ амалӣ доир гардид. гузориш дар ин хусус. конференсияи байналмилалии илмӣ амалӣ таҳти унвони масоили муҳими молия ба ҳисобгирӣ, аудит ва илмҳои дақиқ дар шароити рақамикунонӣ ки дар донишкадаи байналмилалии хуҷанд воҳиди сохтории донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон сурат гирифт, моҳият ва мазмуни он дар замони муосир, рушди техникаву технология, мавҷудияти технологияи рақамӣ, истифодаи босамари он ба манфиати иқтисоди миллӣ ташкил медод. олимон, устодон, масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва намояндагони шарики ҳамкор аз донишгоҳҳои кишварҳои хориҷӣ ба тариқи ҳузурӣ ва фосилавӣ таҷрибаи рақамикунонӣ дар бахшҳои молиявӣ, таҳлил ва муҳосибӣ, дурнамои рушди соҳаҳои иқтисодиву техникии рақамӣ, технологияи таълим, энергетика, хизматрасонии таълимӣ, зеҳни сунъӣ ва ҷанбаҳои ҳуқуқии он, самтҳои рақамикунонии муҳосибӣ, рушди илмҳои дақиқ ва омодасозии мутахассисон дигар масъалаҳо вобаста ба ин самт назару андешаҳои хешро баён доштанд. ҷаҳони имрӯз муосир талаб менамояд ба иқтисодиёти рақамӣ рӯ орем, чунки имрӯз тамоми маълумот тибқи иқтисодиёти рақамӣ ба роҳ гузошта мешавад. гарчанде ки аз татбиқи барномаи мазкур солҳои тӯлониам нагузашта бошад, вале натиҷа имрӯз ба ҳама чашмрас аст. имрӯз тибқи масъалаи мазкур мо метавонем ки тариқи электронӣ дар як фосилаи кӯтоҳ дар як сонияҳои башумор маълумоти даркориро аз марказ ба худ гирем ё ки аз худ ба марказ интиқол диҳем. дар конференсия таъкид гардид
که افضلیت اقتصاد رقمی در آن است که آن مناسبت‌های دایر به استحصال، کارکرد، نگهداری و انتقال معلومات سریع وقت و ثمرناک استفاده بر اطلاعات و دلیل‌های افزاینده را در بر می‌گیرد و در زمان معاصر رقم‌کنونی از سمت‌های افضلیت‌ناک پیشرفت کار در مدت کوتاه اجرای فعالیت، صرف وقت و هماهنگی ساختارهای دخلدار بوده برای بهتر شدن سطح کار و زندگی اهالی اهمیت مهم دارد و در سمت تطبیق رقم‌کنونی ساحه‌ها جمهوری تاجیکستان قدم‌های استوار می‌گذارد. در زمان رشد تکنیک و تکنولوژی گذشتن به طرز نو، همکاری دانشگاه با مؤسسه‌های علمی و دانشگاه‌های خارجی در سمت تبادل تجربه، نوآوری، ساحه علم افزایش می‌یابد. بین دانشکده بین‌المللی خوجند و دانشگاه دولتی فرغانه جمهوری ازبکستان شرطنامه همکاری بسته شد و من بعد همکاری‌ها در سمت علم، تبادل تجربه استادان بین دانشگاه‌ها تقویت می‌یابد. در زمینه این چاره‌بینی برگزاری بیزنس ترینینگ از جانب آموزگاران کافدرای زبان‌های دانشکده بین‌المللی خوجند و اینچنین هیئت علمی پروفسوری دانشگاه دولتی فرغانه جمهوری ازبکستان با اشتراک به واسطه دانشجویان اختصاص زبان‌های خارجی زبان انگلیسی به نقشه گرفته شد و آن در سطح بلند با گذراندن ماستر کلاس‌ها و اینچنین همایش‌های علمی با اشتراک این دانشجویان صورت گرفته است. در ناحیه رشت даври якуми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид ки дар он хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигар ҷавонони болаюқату соҳиби истеъдод иштироки фаъолона намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. даври якуми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар кохи фарҳанги шаҳраки ғарми ноҳияи рашт бо ширкати хонандагону омӯзгорони муассисаҳои таълимӣ, касбомӯзӣ ва инчунин дигар ҷавонони соҳибистеъдоду болаюқат баргузор гардид. ҳайати ҳакамон аз ҳисоби намояндагони мақомоти маҳаллӣ, фарҳанг ва бахши занону ҷавонони иштирокчиёнро ба шартҳои озмун шинос намуданд то ғолибонро ба даври дуюм аз ҳисоби довталабон муайян кунанд. баъдан иштирокчиёни даври якум дар назди ҳайати ҳакамон вобаста ба шартҳои низомномаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи ҳунари сарояндагӣ, навозандагӣ ва санъати тасвирӣ баромад карданд. рафти даври аввали озмуни ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи рашт нишон дод ки бештари довталабон малакаву истеъдоди баланд дошта дар интихоби шеъру суруд, мазмуну мундариҷа ва ҳунару истеъдоди санъати тасвирӣ кӯшиш мекарданд то шартҳои озмунро риоя карда ба даври дуюм роҳ ёбанд. ман музаффарова осия, хонандаи синфи ҳафтуми рақами 27. ман имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок варзидам. аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ ва жанри анъанавӣ ман мехоҳам ки ба даври дуюми озмун роҳхат ёфта дар он ҷо сазовори ҷой намоён гардам. шумораи зиёди иштирокчиёни озмунро хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил мекарданд ки шавқу рағбати онҳо ба сарояндагӣ бештар буда, сурудҳояшон тараннумгари зебоиҳои табиати кишвари азизамон, васфи ватану ватандӯстӣ, сулҳу суботи ватани маҳбуб, ваҳдату якпорчагии тоҷикистон, ҷашнҳои наврӯзу меҳргон, ғояҳои истиқлолу озодӣ, об ҳамчун сарчашмаи ҳаёт, ободонӣ ва эҳёи ҳунарҳои мардумиро дар бар мегирифт. ман бурак онозанин, хонандаи синфи давуми рақами 54 дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ, жанри анъанавӣ иштирок варзидам ва созовори ҷои намоён гаштанд. ҳайати ҳакамони даври якуми озмуни ҷумҳуриявӣ ба мазмуну мундариҷа, сатҳи бадеият, шеъру суруд, оҳанг ва истеъдоди иҷрокунандагон ба маҳорати саҳнавии довталабон аз рӯи меъёрҳои пешбинишуда баҳогузорӣ карда ғолибонро ба даври дуюм муайян карданд. ҳамин тариқ рафти ҷанбази даври якуми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи рашт нишон дод ки даҳҳо нафар довталабони соҳибистеъдоду болаюқат ба даври минтақавӣ соҳиби роҳхат шаванд. аз ноҳияи ҷаббор расулов дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касби маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд 66 нафар тариқи квотаи президентӣ таҳсил мекунанд. омӯзгорон ва падару модарон таъсиси квотаи президентиро нишонаи возеҳи дастгириву ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба ҷавонон арзёбӣ менамояд. идомаи мавзӯъ дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор.
дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии мамлакат наздики 5000 нафар аз ноҳияи Ҷаббор Расулов таҳсил мекунанд. Дар ин бора зимни вохӯрии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷаббор Расулов бо донишҷӯёне ки дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии маркази вилояти Соғд шаҳри Хуҷанд таҳсил мекунанд таъкид гардид. ёдовар мешавем ки дар асоси нақшаи тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд вохӯрии раисони шаҳру ноҳияҳо бо донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ ба хотири воқиф гардидан аз шароити будубоши донишҷӯён, раванди таҳсил, донишандӯзӣ, баррасии мушкилоту муаммоҳои мавҷуда ва пешниҳоди роҳҳои ҳалли он баргузор мегардад. дар чорабинӣ бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат гуфта шуд ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон теъдоди муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ ба маротиб бештар гардида шароити таълиму тарбия мутобиқ ба талаботи имрӯз ба роҳ монда шуд. иброз шуд ки таъсиси квотаи президентӣ ва тавассути он ҷалб гардидани ҷавонписарону ҷавондухтарон ба таҳсил нишонаи возеҳи ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба ин қишри ҷомеа мебошад. طبق اطلاع مسئولین از ناحیه جبار رسولوف در مؤسسه‌های تحصیلات عالی و میانه کسبی حدود ولایت سوخت 66 نفر طریق کوتا تحصیل می‌نمایند. در ملاقات از جوانان دعوت به عمل آورده شد که با استفاده از شرایط موجوده و دانش‌آموزی مشغول شوند، زبان‌های خارجی را آموزند و برای آینده با سعادت خود از امروز زمینه گذارند. پس از ختم دانشگاه آنها می‌توانند در سمت ساحه‌های مختلف کار و فعالیت نموده در پیشرفت و شکوفایی و آبادی وطن خود سهمی ارزنده گذارند. امروزها برای ما جوانان تمام شرایط ها مهیا گردیده است و از اینها مناسب استفاده برده باید نامبردار وطن خویش گردیم و همیشه علم آموزیم. همزمان در این روز با اقدام مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه جبار رسولوف جهت بالیدروحی دانشجویان برنامه کنسرتی دایر کرده شد که بسا جالب و دیدنی بود. дар доираи амалигардии 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии барномасози ҷавон оид ба технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар шаҳри Бухтар баргузор гардид. шарҳи ин матлаб дар таҳияи ҳамкоронамон. با مقصد بلند برداشتن سطح فرهنگ تکنیکی، مدنیت اطلاعاتی اینترنتی، عامه‌فهمانی تکنولوژی اطلاعاتی، ترغیب امکانیت‌های اینترنت در رشد سطح دانش و درجه جهانبینی نورسان و جوانان با اقدام ریاست معارف و مرکز تکنولوژی انفرماسیونی و کمونیکاسیون ولایت ختلان دور ولایتی آزمون جمهوریوی برنامه‌ساز جوان آید به تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمونیکاسیون دایر کرده شد. وابسته به ترتیب و اهمیت برگزاری آزمون مذکور معلومات داده شده ابراز گردید که هدفهای اساسی راهاندازی نمودن آن بلند برداشتن شوق و هوس خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات عمومی به آموزش فن تکنولوژی اطلاعاتی، تشکل تفکر منطقی خوانندگان، بیدار نمودن شوق و ذوق آنها در حل مسئله‌های مرکب فنی، بیان آزادانه فکر، از خود نمودن تکنولوژی اطلاعاتی کمونیکاسیونی، معین نمودن خوانندگان بالیاقت که به آموزش فن تکنولوژی اطلاعاتی شوق و ذوق دارند و ترغیب خوانندگان در سمت سازندگی و ایجادکاری می باشد. در سالهای 2025-2030 تمام حدود جمهوری تاجیکستان با سمت رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیون یعنی قدم گذاشته ایستاده است. این گونه آزمون‌های ما علاقه قدم‌های اولین جوانان و نورسان خوانندگان مؤسسات تعلیمی در این سمت میباشند که اگر خواننده امروز در این گونه آزمون‌ها از حدود که داخل مؤسسه تعلیمی آغاز کند علاقه ما باوری کامل داریم که ما به این هدف‌های پیش گرفته پیشروی معظم ملت با سری بلند رسیده می‌توانیم. طبق اطلاع دور اول آزمون مذکور در سطح مؤسسه‌های تعلیمی ماه ینور، دور دوم آن ماه‌های فوریه و مارت در سطح ناحیوی و اینک در دور ولایتی آن 100 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی ولایت ختلان اشتراک نموده وابسته به نامیناسی‌های پیشنهاد گردیده به مانند برنامه‌سازی، وب برنامه‌سازی، ساختن منبع معلومات و
сохтани шабакаи иттилоотӣ ҳунару маҳорати худро нишон доданд. Барои муайян намудани ғолибон дар ин даври озмун овоздиҳӣ ба таври алоҳида аз тарафи ҳар як аъзои ҳакамон аз рӯи низоми садхола бо меъёрҳои баҳогузории дизайн, ғоя, контент, навигатсия, тахайюлоти эҷодӣ, услуби кори иҷрошуда, навъоварӣ ва эҷодкорӣ, интихоби дурусти мавзӯъ, ҷолибияти маводи дохилӣ, мавзӯи кори иҷрошуда, дараҷаи кори иҷрошуда, асбобу воситаҳои истифодашуда ва маҳорату малакаи ҳар як иштирокчӣ сурат гирифт. аз он сабаб дар ин озмунҳо иштирок мекунем ки мехоҳем дониш худро сайқал диҳем ва фикрони худро хеле баланд кунем. ман дар пеш худ мақсад гузоштам ки дар озмуни илм фуруғи маърифат ки яке аз озмунҳои дар сатҳи ҷумҳурӣ хеле баланд мебошад, дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои намоён гардам. бо натиҷагирӣ аз иштироки хонандагон дар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии барномасози ҷавон оид ба технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсия 10 нафар ғолиб дониста шуда дар баробари роҳхат гирифтан ба даври ҷумҳуриявии он ҳамчунин бо диплом, ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои муносиб қадршиносӣ гардиданд. исмоил соҳибназарён, мусои нурмуҳаммад, шаҳри бохтар, ахбор. با مقصد بلند برداشتن سطح معرفت حقوقی جوانان و نورسان، تربیه آنها در روحیه وطن دوستی، ترغیب ارزش‌های دموکراسی، اطلاع‌رسانی حقوقی، مشورت حقوقی و رسانیدن یاری حقوقی در بین جوانان در ناحیه رودکی همایش دایر گردید. شرحی بیشتر در گزارش منصور جلال. حفظ استقلالیت و وحدت ملی وظیفه مقدس هر یک ساکن این سرزمین بوده، آن کفیل صلح و آرامی، هویت ملی و ثبات کشور می باشد. مفهوم وطن پرستی، حس محبت به وطن، صداقت و آمادگی برای خدمت به وطن را ifade می کند. با این مقصد در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 45 ناحیه رودکی چهاربینی معرفتی دایر گردید. قید گردید که هر قدر جوانان ما آگاهتر، زیرکتر و از نظر فهمیش سیاسی و خودآگاهی بیشتر معلومات داشته باشد، همان اندازه برای پیشرفت جامعه زمینه مساعد فراهم آورده می شود. بلند برداشتن تربیت حربی وطن دوستی، حس افتخاری وطنداری جوانان و نورسان می باشد. از نزدیک با اون بعضی تعلیمی که در این مؤسسه برای تعلیم فن آمادگی ابتدای حربی ساخته شده است شناس شوند. چون این چهاربینی ها برای بیشتر اطلاع دادن نسل جوان و در بین جوانان کارهای فهماندهی، ترغیباتی، تعلیمی، تشویقاتی را عاید به سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان، دورنمای برنامه حکومت جمهوری تاجیکستان و آن دستاوردهایی که تاجیکستان بعد صاحب استقلالی به دست آورده است زمینه مساعد می‌گذارد. эълон гардидани бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф имрӯз самараи дилхоҳро ба бор оварда дар ташаккули сармояи инсонӣ ва азбар кардани донишҳои муосир заминаи мусоидро фароҳам овардааст. Натиҷа ин аст ки дар олимпиадаи байналмилалии Brainiacs 2025 ки дар шоҳигарии Малайзия баргузор гардид, хонандагони тоҷик тавонистанд байни 20 давлати дунё сазовори ҷойҳои намоён гарданд. Дар ин хусус Дилшод Ҳакимзода гузориш омода намуда аст. برای اشتراک در دور نهایی المپیادی بین‌المللی برینیکس 2025 که در شاهیگری مالایزیا برگزار گردید، از مؤسسه‌های تعلیمی تاجیکستان 70 نفر سفربر شده و به دست آوردن 38 مدال به وطن برگشتند. از آن جمله خوانندگان تاجیک 7 مدال طلا، 13 مدال نقره، 17 مدال برنجی و 6 جای افتخاری را سزاوار شدند که از این نتیجه ها خرسندی آنها حد و کنار نداشت. من با خان فرایض خواننده صف نوعی به مقطع خصوصی عبدالرحمن جامی خرسند هستم که از فن متماتیک در مالایزیا سزاوار جای دوم شده پرچم خودم را بالا برداشتم. من ابراهیم محمدیوسف خواننده صف 11 و مکتب خصوصی عبدالرحمن جامی ما خیلی شاد هستیم که در بین دولت‌های جهان پرچم خود را بلند برداشتیم و این باری دوم است که من در المپیادهای جهانی سزاوار جای نمایان گشته شدم. رقابت خیلی سخت بود اما ما توانستیم که پرچم را بلند برداریم و
ملت خودمان را در همونجا نمایان گردانیم. من صادق فابسامی صنف 9A از مکتب خصوصی عبدالرحمن جامی از فن بیولوژیا جای دوریم را اشغال کرده پرچم خود را بلند برداشتم. من جورابک بزرگمه خواننده صنف 9 از مؤسسه تحصیلی خصوصی عبدالرحمن جامی خرسند هستم که در المپیاد جهانی در مالزی سزاوار جای نمونه شدم. ҳангоми ба ватан баргаштани ғолибони олимпиадаи байналмилалӣ дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе омӯзгорон ҳамсабақон ва пайвандон онҳоро бо хурсандӣ ва дар роҳияи идона пешвоз гирифтанд. моҳбону накатзода ҳастам. шоистаи таҳсин аст ки имрӯзҳо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвари мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи маорифро дар меҳвари сиёсати худ қарор доданд ва ҳамин аст ки имрӯз хонандагони тоҷик бо сари баланд бо забонҳои англисӣ аз фанҳои дақиқ дар мамлакатҳои тараққикардаи ҷаҳон ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд ки ин ифтихори миллат аст, ифтихори ҳар падару модар аст ва фикр мекунам ки чунин хонандагон дороии зеҳнии мамлакат ба ҳисоб мераванд. гуфта шуд ки дар ин олимпиадаи байналмилалӣ асосан аз тоҷикистон хонандагони муассисаҳои таълимии абдураҳмони ҷомӣ, ҳоризон, умари хаём, қалам ва литсеяҳои адолат, эҳсон муваффақиятӣ ба даст оварданд. мавриди зикри хос аст ки натиҷаи олимпиадаи мазкур дар татбиқи бандҳои дахлдори барномаи давлатии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон гардидани солҳои 2020-2040 ва барномаи давлатии дарёфт ва рушди истеъдодҳо барои солҳои 2021-2025 саҳмгузор мебошад. иштироки хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар олимпиадаҳои байналмилалӣ имкон медиҳад ки онҳо ба фазои олимпиадаҳои ҷаҳонӣ ворид гардида таҷрибаи давлатҳои пешрафтаро омӯзанд ва дар ин раванд қобилияти зеҳнии худро такмил диҳанд. дилшод ҳакимзода, зайниддин ҷаборзода, ахбор. муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ дар омода намудани мутахассисони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ нақши муҳим доранд. бо ин мақсад аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пайваста баҳри беҳдошти шароити таълиму касбомӯзӣ ва буду боши донишҷӯён тадбирҳои зарурӣ андешида шуда дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат баҳри ба шуғл фаро гирифтани ҷавонон литсеяҳои касбӣ фаъолият менамоянд. гузориш дар ин хусус. ба хотири фароҳам овардани шароити хуби таълиму тадриз сол аз сол дар муассисаи давлатии литсеи касбии техникии ноҳияи ҷайҳун чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар ин таълимгоҳ 279 донишҷӯ аз рӯи 6 ихтисос ба таълим фаро гирифта шуда ба онҳо омӯзгорони соҳибтахассус ҳунарҳои гуногуни ба хоҷагии халқ нигаронида шударо меомӯзонанд. тавре масъулин зикр доштанд бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон шароити мусоид муҳайё карда шуда таълимгирандагон дар ду баст ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифта мешаванд. имрӯз дар муассисаи мо ҳама гуна шароит муҳайё мебошад ва ҷавонон низ ба ҳамаи касбу ҳунар фаро гирифта мешаванд. мо омӯзгорон низ сайри кӯшиш менамоем ки нозикиҳои ҳамаи касбу ҳунарро ба онҳо омӯзем. омӯзгорон низ кӯшиш менамоянд ки ҳар як касбомӯз касби худро аз худ карда дар оянда мутахассиси хубе омода гардонем ва ба халқу ватан хизмат намоянд. дар ин боргоҳи ҳунар ба донишҷӯён ихтисосҳои тракторчӣ, мошинисти истеҳсоли кишоварзӣ, дузандагӣ, системаи компютер, интернет технология, ҳисобдор бо донистани компютер ва дигар касбу ҳунарро омӯзонида соҳибмаълумот мегардонанд. سال می شود که در همین مؤسسه در اختصاص دوزنده تحصیل دارم. من از اختصاص خودم خیلی راضی هستم. هنر دوزندگی که از هنرهای قدیمی می باشد، من نیز می خواهم که این هنر را پورا از خود کنم. من مینداری خودم را به پیشوای ملت می رسانم که برای ما دختران نوجوانان شرایط های خیلی خوب مهیا کرده است. مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی ناحیه جیهون جهت تکمیل اختصاصی تعلیمگیرندگان با ریاست مالیه و انداز اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه به واسطه همکاری نموده ختم کنندگان در سمت‌های انتخاب نمودهشان به جای کار تأمین می‌گردند. مورد ذکر است که جهت باز هم بهتر و خوبتر گردانیدن روند تعلیم در این مؤسسه خوابگاه برای دانشجویان عمل کرده نفرانی که از دهات دوردست به این تعلیمگاه فرا گرفته شدند با جای خواب تأمین گردانیده می‌شوند. سمندر شایف اسکندری سعید، ناحیه
ноҳияи ҷайҳун ахбор. бо ибтикори кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат аксияи тозагии маҳал ва тозагии соҳил баргузор гардид. ҳадафи асосии иқдом тоза нигоҳ доштани муҳити зист, таъмини тозагиву озодагӣ дар атрофи соҳили дарё ва ҷалби ҳарчи бештари сокинон бахусус ҷавонон ба корҳои ҷамъиятӣ мебошад. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ҳуввияти миллӣ ба ормони куллӣ, тадбирҳои созандаву беҳдоштӣ боиси баланди ифтихор омаро ба ҳам овард. дар ин замина аҳли кормандони кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо намояндагони касбу кори гуногун бо ҳадафҳои созанда дар аксияи дастҷамъӣ иштирок намуданд. роҳандозии чунин чорабинӣ пеш аз ҳама ба ҳифзи муҳити зист, тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳияи меҳнатдӯстӣ ва баланд бардоштани ҳисси эҳтиром ба ватани муқаддас тоҷикистони соҳибистиқлол мусоидат менамояд. дар ҷараёни чорабинии экологии иштирокдорон роҳу кӯчаҳо ва дигар ҷойҳоро тоза намуданд. аксияи тозагӣ, покизагардонии гулгашту хиёбонҳо аз партов дар масоҳати васеъ анҷом дода шуд. дар шаҳри душанбе ҷиҳати баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ, фарҳанги шаҳрнишинӣ ва риояи муқаррароти қоидаҳои тартиботи ҷамъиятӣ, ободонию санитарӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ пайваста гузаронида мешавад. тоза нигоҳ доштани маҳалли зист, атрофи биноҳои маъмурӣ, маишӣ ва истиқоматӣ масъулияти ҳар шаҳрванд ба шумор меравад. ҳар яки мо вазифа дорем ки дар тозаю озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва сарсабзу хуррамгардонии он ҳиссагузор бошем. ҷиҳати таъмини покизагии ҳудуди шаҳраку маҳаллаҳо назди ташкилоту идора ва роҳраву гулгаштҳо бо ибтикори шуъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри ваҳдат аксияи тозагии муҳити зист доир шуд. гузарондани ҳашару шанбегиҳо дар маҳалли зист, роҳҳои автомобилгард назди ташкилоту муассисаҳо ва ба ин васила тозаву озода нигоҳ доштани ҳар гӯшаи мамлакат рисолати аслии шаҳрвандон ба ҳисоб меравад. ин тадбир бо мақсади саҳмгузорӣ дар беҳдошти муҳити зист, ҷамъоварӣ ва коркарди дубораи партовҳои пластикӣ, коҳиш додани таъсири манфии зарфҳои пластикӣ ба табиат ва баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон андешида мешавад. барои тозаю озода намудани ҳудуди маҳалҳои истиқоматӣ, канори роҳҳо, мин баъд низ ҳашари тозагӣ идома дода мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон аз сокинони мамлакат даъват намуданд ки ба ободӣ, тозагиву озодагӣ диққат дода табиати тоҷикистони соҳибистиқлолро ба гулистон табдил диҳем. ҳар яки моро зарур аст ки дар тозаю озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва сарсабзу хуррамгардонии он саҳмгузор бошем. бо ибтикори кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри норак аксияи тозагии соҳил гузаронида шуд ки дар он кормандон ва волонтёрони кумита иштироки фаъолона намуданд. ҳашарчиён атрофи соҳилро аз партовҳо покорӣ намуда, дар ободу зебо нигоҳ доштани муҳити зист саҳм гузоштанд. ҳадафи асосии иқдом тоза нигоҳ доштани муҳити зист, таъмини тозагиву озодагӣ дар атрофи соҳили дарё ва ҷалби ҳарчи бештари сокинон, бахусус ҷавонон ба корҳои ҷамъиятӣ мебошад. маврид ба зикр аст ки давоми солҳои охир партовҳои маишӣ аз ҳисоби зарфҳои пластикӣ ва дигар маводи аз пластмасса истеҳсолшуда хеле зиёд шудаанд. ҳамзамон канори шоҳроҳҳо, партовгоҳҳо ва сою каналҳо аз онҳо пур шудааст. зарфҳои пластикӣ барои кори кормандони коммуналӣ мушкилии зиёд ба бор оварданд. дар аксар маврид чунин партовҳо дар ҷӯйборҳои обрав ва хатҳои ташноб ҷамъ шуда вазъи санитарию эпидемиологиро вайрон мекунад. ба тариқи чунин ҳашарҳо даҳҳо метри мукааб партовҳо аз шаҳр берун бароварда мешаванд. иқдоми тозагии соҳил яке аз ташаббусҳои муҳим дар самти дастгирии сиёсати давлатии экологӣ маҳсуб шуда, намунаи ибратбахши иштироки шаҳрвандон, хусусан насли наврасу ҷавон дар раванди созандагиву ободонӣ мебошад. дар ҳолати омодабош қарор доштани сокинон ҳангоми рух додани офатҳои табиӣ ва ҳифзу нигоҳдошти иншооти давлатию ҷамъиятӣ дар шаҳри норак машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ бо иштироки сохторҳои марбута ва сокинони шаҳр баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
با مقصد آموزش درجه آمادگی ساکنان و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها مربوط به حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی، همچنین تیاری نیروها و واسطه‌های مقامات اداره‌کنی هنگام برطرف‌سازی حالت‌های فوق‌العاده از جانب کارمندان شعبه کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی جمهوری تاجیکستان در شهر نورک در موضوع عمل هیئت راهبری کننده، کمیسیه‌ها، قوه و واسطه‌های زیر نظام‌های وظیفوی و حدودی نظام یگانه دولتی شهر آید به پیشگیری و رفع عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده، سر زدن آفت‌های طبیعی هنگام باریدن باران‌های پی در پی و خفت زیریابانی، قرار گرفتن حدود جماعت‌های دهات شهر، مشق فرماندهی ستاد مدافع گردنی گذرانیده شد. مسئولین مقصد از گذرانیدن چاره‌بینی آمادگی مذکور را هنگام رخ دادن حالت فوق‌العاده از جمله آید به پیشگیری و رفع عاقبت‌های حالت‌های فوق‌العاده هنگام بارشات باران زیاد از جای آفت‌های طبیعی رخ داده به جای بی‌خوف کوچانیدن ساکنان معنی داد کردند. خوشبختانه در این سمت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر نورک توسط شماره زیادی تکنیک و نقلیات جداگردیده ساکنان را از منطقه آسیب پذیر به جای معین گردیده انتقال دادند که این یکی از هدفهای سودمند چاره‌بینی امروزه معنی داد کرده می شود. ساکنان منطقه ضرر دیده را کمیس در شهرچه خیموی جا نموده به آسیب دیدگان کمک طبی رسانیدند. همین طور همه خدمات موظف گردیده از جمله خدمات طبی، عضوقواری، کمونالی تکنیکی، خدمات انرژتیکی، بی‌ضررگردانی و بایتاری عملهای خود را سری وقت انجام دادند. طبق اطلاع در شهر نورک جهت برطرف نمودن حالتهای فوق‌العاده دارای خصوصیت طبیعی سری وقت چاره‌های مشخص اندیشیده تیار نمودن نیروهای غیر حربی و مدافع گردنی، گذرانیدن مشغولیت‌ها با هیئت راهبری کننده، هیئت فرماندهی، انشاءات اقتصادی و اجتماعی، تشکیلات و مؤسسه‌ها، جماعت‌های شهرک و دهات، آموزانیدن کاتگوری‌های گوناگون اهالی، گذرانیدن مشق و تمرین‌های مدافع گردنی در حالت‌های فوق‌العاده تدبیرهای سودمند ظاهر گردیده با فراگیری ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون از جانب کارمندان بخش مربوطه در شهر پیوسته چنین مشق‌های آموزشی گذرانیده می شود. ضمن نتیجه‌گیری از رفت مشق امروزه با اشتراکچیان فعال سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر نورک و ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده ولایت ختلان سپاریده شد. محمد علی عبدالکریم، خیرالله خالمومینزاده، نورک اخبار. در شهر پنجکент مسابقه جمهوریوی оид ба варзиши сабук яъне пойга баргузор гардид ки дар он дӯстдорони ин намуди варзиш аз тамоми гӯшаву канори мамлакат иштирок намуданд. гузориши далери бозор ва хаём ҷураев. مسابقه جمهوریوی اوید با ورزش سبک یعنی دو بخشیده به گرامیداشت خاطره دونده مشهور تاجیک شیدلو ایسایف در نزد کاخ لایق شهر پنجکент با اشتراک شماره زیادی ورزشکاران و دوستداران این نمود ورزش از تمام مناطق کشور با صدا دادن سرود ملی آغاز گردید. در قسمت تنتنوی گفته شد که در زمان صاحب استقلالی تحت راهنمایی و دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در قطار دیگر سمت و ساحه ورزش نیز رشد نموده. امروزها ورزشکاران کشور در تمام مسابقه های جمهوریوی و بین المللی اشتراک نموده با غالب گردیدن در مسابقه ها آبرو و اعتبار کشور را بلند می‌بردارند. در این برابر در تمام شهر و ناحیه های کشور بهر به مشق و تمرین مشغول شدن و گذراندن مسابقه های گوناگون شرایط لازمه مهیا گردیده است. تشکیل و گذراندن چنین یک مسابقه سطح جمهوریوی امکان می‌دهد که این نمود ورزش در شهر پنجکент نیز رونق تازه پیدا نماید. باعث افتخار و سرفرازی است که با تشبث و دستگیری اساسگار صلح وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در کشور ما سال به سال دوره به دوره ساحه ورزش رشد نموده ایستاده است. از جمله در ساحه ورزش سبک سالهای دراز است که چاره‌بینی‌ها در سطح جمهوریوی می‌گذرد و با دستورها و هدایت‌های سرور دولت کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان
با فرمایش خود قرار قبول کردند که روزی 3 می سال جاری در شهر باستانی پنجکین مسابقه ورزشی دوی ملی در پایگاه گذرانده شود. چاره‌بینی مذکور با مقصد آن که در بین مردم کشور از جمله در شهر ناحیه‌های گوناگون کشور چهره‌های نو آماده گردند، چهره‌های نو شناخته شوند و آنها روی کار بیایند. سپس ورزشکاران در سه مسافه 10، 8 و 4 کیلومتر میان مردان، بانوان و گروه بزرگسالان در سه گروه مسابقه را آغاز نمودند. هر یک ورزشکار با نشان دادن ملکه خود در گروه به قید گرفته‌اش به مسافه معین گردیده رهسپار گردیده کوشش می‌نمودند تا در این مسابقه جمهوریوی هنرنمایی خوب کند. این مسابقه تحت نظارت جدی متخصصان فدراسیون ورزش سبک تاجیکستان و طبق طلبات‌های جهانی برگزار گردیده. هر یک اشتراکچی صاحب شماره مخصوص بود که این برای به مشکلی معین نمودن غالبان کمک می‌نمود. بعد از طی نمودن مسافه معین گردیده ورزشکاران فعال و غالبان یک یک به مرحله رسیدند و همین گونه تمام اشتراکچیان و هوسکاران توانستند تا مسافه معین گردیده را طی نمایند. من طول 8 سال است که در این رشته ورزش اشتراک میکنم و من که خودم از زادگاه استاد شهیدالله ایسایف میباشم. در این مسابقه که امروز تشکیل کردن شرکت ورزیدم و سزاوار جای اول گشتم. این پنجمین مرتبه است که در این مسابقه استاد به نام شادروان استاد شهیدالله ایسایف میگذارد سزاوار جای اول گشتم و میخواهم که باز در مسابقه های می اومده شرکت ورزم، بیرق جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. همین گونه غالبان و جایزه‌داران مسابقه جمهوریوی اوید به ورزش سبک یعنی دو بخشیده به گرامی داشت خاطره دونده مشهور تاجیک شهیدالله ایسایف معین گردیده. غالبان در وضعیت تنتنوی مدال های مسابقه، سپاسنامه و افتخارنامه و تحفه های خاطروی مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکین و فدراسیون ورزش سبک تاجیکستان سرفراز گردیدند. دلیری بازار، خیام جورایف، شهر پنجکین. اخبار. بیننده‌های عزیز، در همینجا نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. با شما زندگی آباد و آسایش‌تر را تمنا داریم. سلامت باشید. шумо сулфа шудед ва он шуморо нороҳат мекунад. шарбати брамисол сулфаро рафъ, нафаскаширо озод, хушкии гулӯро бартараф мекунад. худи оне ки сулфа набуд. хоҳед ки сулфа бартараф шавад дар ҳол ба шумо ёрӣ медиҳад брамисол. хушхабар! инак баҳри зебову мунаққаш шудани хонаву кошонаи шумо олами рангҳои ётун рангҳои беҳтаринро аз брендҳои машҳури аврупо пешниҳод мекунад. ин рангҳо комилан 100% безарар ва бо сохту сифат